бобоидо Айдаров, омӯзгори мактаби ҷамоати чоркӯи Исфара ва раҳбари собиқи шӯъбаи чоркӯи ҳизби феълан дар Тоҷикистон Мамнӯи Нағзати Исломӣ баъди қариб 6 сол дар пайи адои пурраи ҳукмаш аз маҳбас озод шудааст. Як сокини Чоркӯ гуфт, муаллим Ҳайдаровро дар рӯзи Иди Саиди Фитр, яъне 13 май, аз маҳбас ҷавоб доданд. Дар видеое ки нусхааш ба дасти пойгоҳи хабарии Бомдод расид, Бобоидо Ҳайдаров дар ҳоле дида мешавад, ки ӯро дар Чоркӯ наздикону ҳамсоягонаш гарм истиқбол гирифта истоданд. Бобоидо Айдаров, ки раҳбари шӯъбаи ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон дар ҷамоати Чоркӯро ба дӯш дошт ва ҳамчунин муовини раҳбари бахши ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон дар Исфара буд, моҳи сентябри соли 2015 дар пайи манъи фаъолияти ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон дар мавҷи аввали боздошти даҳҳо нафар аз аъзо ва раҳбарони ин ҳизби оппозитсионӣ ва бо ҷурми фаъолиятҳои ифротӣ ва ташкили созмони ифротӣ ба 6 соли зиндон маҳкум шуда буд. Мақомоти Тоҷикистон моҳи сентябри соли 2015 дар пайи саркӯби ошӯби генерал Абдуҳалим Назарзода, маъруф ба Оҷи Ҳалим, ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистонро ба даст доштан дар ин ошӯб айбдор карда, фаъолияташро манъ карданд. ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон ҳамчунин аз ҷониби Додгоҳи Олии Тоҷикистон ба ҳарду рӯйхати сиёҳи созмонҳои ифротӣ ва террористӣ шомил карда шуд. дар пайи ин даҳҳо нафар аз аъзо ва раҳбарони ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон дар Тоҷикистон боздошт ва маҳкум ба солҳои тӯлонӣ зиндон шуда, садҳо тани дигар тарки кишвар карданд. роҳбарони ҳизби Нағзати Исломии Тоҷикистон, ки ҳоло асосан дар Аврупо фаъолият дорад, ҳар нав даст доштан дар ошӯби Оҷи Ҳалимро рад мекунанд ва мегӯянд, он ошӯб барои мақомоти Душанбе як баҳона барои аз саҳна рондани бузургтарин ташаккули мухолифи ҳукумати кунунии Тоҷикистон шуд.